дастаи хуҷанд баъди муҷозот ва аз футбол дур кардани як қатор футболбозонаш имкон ёфт ки бо охирин бозингари наваш аз Россия шартнома ба имзо расонад. ин бозингар Сергей Гаранжа зодаи шаҳри Ставрополи Федератсияи Русия буда 25 сола мебошад. хатмкардаи академияи футболи Чертанови Москав аст. дар ҳайати дастаҳои Волга, Чертаново, СКА Ростов, Тамбов, Черноморец, Динамо Ставропол ҳунарнамоӣ кардааст. аксаран дар ин дастаҳои номбаршуда такроран аз як даста ба дигаре гузариш анҷом дода, дар мавсими футболи соли 2022 дар ҳайати дастаи Динамои Ставропол фаъолияти футболбозиашро идома дод. ним ҳимоятгари моил ба ҳуҷум аст. дар ҳар дастааш ба дарвозаи ҳарифон гол задааст. ҳунарнамоияш дар ҷоми Россия ҳам арзанда муаррифӣ мешавад ва 5 тӯб ба дарвозаи рақибон задааст. бо дастаи Хуҷанд шартномаашро то декабри ин сол ба имзо расонид. ӯ метавонад ба дастаи Хуҷанд дар вохӯрии ниҳоии байниминтақавӣ бо дастаи суғдиёнаи Ӯзбекистон кӯмак расонад.